Дастгирӣ соза ҷуро, лайкҳоро бизанем, ҳам дилака якта занем, сурх шава. Подписчикора 10 000 кунем. Любой намуд мотоциклро навор карда мепартоем дар канал. Имрӯз 4 август, соат айдаҳ ду дақиқа гузашт. Қарор дорем ноҳияи Дӯстӣ, Эшбек Саттор, Нуривахш. Салом алейкум, бародарои мусофир. Шурӯъ. Нархш 12 000, бо муомила мешава. 12 000 муомила мешава. Муомила мекунем. Муомилаи хуб мекунем. Так, биё, нархош, ака шоди, як гап зан аяла. Иниша гап зан, солиш чанда? Солиш 2008 то 2017. Мебинед. Иша, ҳамиша солиша гап зани. 2008. 2008, нархиш? 2013, 2014. Не, нархиш. Я нарх ҳамаш. 6000-и? Иша солиша гап зани. Соли 2014 ина. Иям 6000? Метемо, ҳама 6000 муомила мекунем. Иш солиш чанд? Уша наидам сол. Иша чи? 2010. 2010. Вай чи? Вай моне. Кубоша аку гап зани. Бош аста 10 кубани. Ҳамаш яхела? Клиентҳо ҳамаш ёр медонам. Ам бия, коршон буд, мекунем, иншалло. Так, 12 000 гуфтеста. Тамошо кунед худтон. Так, камбуди дугулиштила махадуя, бензина мерезем, сразу рафтем, короче. Камбуди намҷа чӣ будааст? Камта крас. Иша туғри мекадай? Проблема нест иҷо. Ҳамин харидор вайшид, ман худам бо лаг мекунам. Иша оинашам туғри каметия. Доставкаш хонаш агар қариб боша, бурда метавон. Қурғана боша, мебарам. То Қурғана, бачаҳо, короче, ин ҳами акам бурда хонаашо монда. Акамадан баъд чабраҳ мешавам, наметавонам. Шид, ина то хона Қизилқала, Қурған, хонашон мотоцикл ҳай када монда меояд. Хонаш бурда мемонам, ҷавоб Ҷуро. метем бурда. И ака? Че сухан мекунам, ака? И акам боваринокай. Э, бародар. Чен ҳамин чи ман хеле болои гап дар кор нест. Ҳамин чи сухане кардем, ҳамон ҷавоб метем. Суроға ноҳияи Дӯстӣ, хоҷаги Эшбексаттор, Нуривахш, ҳами қадира пеши дарвоза. Ака, нашод заказ чӣ хел, мисол, 250 куба? Мешавад заказ 13. Любой намуд, Ямаха, Сузуки. 250 кубара нав мо точкаши гуфтем, меорем. 250. Номи мотоцикл чӣ хелия? Сузуки 250 куба. Сузуки 250. Ман фарқ намекунам. Ман ҳамин қа мегӯшона ки як чиза нама. 250 куба як чиза я. 13 000 да мешава, ҷои шиди 13 000. Хай, мегзарем ягон. Ҳай, доставкаш хидмо мекунем любой ҷой, ҳаму Ҳамин то Қизилқала, Қизилқала, Қурғон доставка дорам. Саломат бошед, зинда бошед. Запчасо чӣ хел нашод, запчас? Запчас ҳам меорем. Любой запчас, а? Запчас да проблема. Мегӯем барои подписчиков. Хай, худованд нигаҳбон бошона. Чӣ мегӯем дигар? Омадан гиран, ғайрат кардан. Боше.